лаборо зад гузашт. Дуланчаи Узбекистон, заводи Лочин Бухоро. Бародаро азиз, хеле ки мебинед кузов 220 ба 145, яъне аз кузофи лабо калон, грузоподъемност 1,5 тонн, яъне аз лабо дида зиёд бор мегирад. Плюси ин дуланча бародаро бисёр аст. Дар замин аз лабо дида зиёд бор мегирад, озод ҳаракат мекунад. Дар подъём аз лабо дида зиёд бор гирифта, озод ҳаракат мекунад. бародаро мотор 210 куб, радиатор дорад, яъне вадинои охлажденӣ. расходи бензин 4 литр дар 100 километр. понижени повишени барои кӯтоҳ баромадан дорад. вилкаи 60 бародаро. баллоно то 2 сол сифатша гум намекунад. бародаро азиз, хеле ки мебинед, нигоҳ кунед, зади мос аз зади моси лабо дида калонтар аст. ресоро анаози ба шумо кардан гӯштел, бародаро азиз, аз кардану гӯштели лабоча калонтар аст. нарх дида аз нархи лабо арзон. беҳтарин вариант, беҳтарин шанс ба шумо касое ки хоҷагӣ доред, боғ доред, ё ин ки дар бозорҳо мехоҳед техникае дошта бошед ки кам расходак бошад, ҳатман аз ана ҳамин дуланчаи Ӯзбекистон бохабар шида, аз наздик бо дигар материалҳои Хитою Эрону Покистон муқоиса карда, баъд хулосаи худтона бароред. бародаро азиз, ба касоне лозим бошад дар ҳамин рақамҳои дар навор буда ватсап да муроҷиат кунед.